кремл рӯзи панҷшанбе эълом кард ки WhatsApp-ро дар Русия комилан баста, дастрасӣ ба маъмултарин барномаи паёмнависии ин кишварро барои миллионҳо корбар қатъ кардааст. Сухангӯи Кремл Дмитрий Песков гуфт, барномаи паёмнависии амрикоӣ, ки ба ширкати Мета тааллуқ дорад, намехоҳад қонунҳои Русияро риоя кунад ва ба сокинони Русия пешниҳод кард, ки аз барномаи паёмнависии давлатии ин кишвар бо номи Макс истифода баранд. Мунаққидон ин паёмрасонро як воситаи назорат ном мебаранд. Мақомоти Русия инро рад мекунанд. Бастани WhatsApp авҷи фишори 6 моҳа ба Мета аст, ки аллакай дар Русия созмони ифротӣ эълон шудааст. Ин кӯшиши густардаи Кремл барои эҷод ва назорати зерсохтори мухобиротиро нишон медиҳад, ки дар он ширкатҳои технологии хориҷӣ ба қонунҳои маҳаллӣ итоат мекунанд ё аз байн бурда мешаванд. Мета дар изҳороте гуфтааст, ки дар Русия 100 миллион корбар дорад. Ширкат ин иқдомро қадами баъқиб номидааст, ки ба амнияти мардуми Русия зарба мезанад. Як сокини Москав гуфт, ки онҳо аллакай ба паёмрасони давлатӣ гузаштанд. Баъзеи дигар изҳори ноумедӣ карданд. Ман ба ин масъала муносибати комилан манфӣ дорам ва инро нақзи ҳуқуқи бунёдӣ меҳисобам. бархе доменҳои марбут ба WhatsApp аз феҳристи миллии Русия бароварда шуданд. Акнун корбарон дар дохили Русия метавонанд танҳо бо истифода аз барномаҳои филтршикан ё VPN ба WhatsApp дастрасӣ ёбанд. Мақомоти давлатии танзими алоқа ба дархости шарҳи мавзӯъ посух надодааст. Ин иқдом чанд рӯз баъд аз он сурат гирифт, ки Русия эълон намуд, дар барномаи паёмнависии Telegram маҳдудиятҳои бештар ҷорӣ хоҳад кард. дар ин паёмрасон зангҳои садоӣ ва видеоӣ аз моҳи август баста шуда, дар авоили ҳамин ҳафта корбарон аз тамоман суст шудани кори Telegram шикоят кардаанд.